мавсими 2023-2024-ро баъзе бозингарон мисли алангаи оташ шурӯъ карданд. имрӯз мо баъри шумо он футболбозонро мегӯем, вале пешакӣ қайд мекунем ки он ҷо оиди Холланду Мбаппе нест, балки навор ба ситораҳои дигари футболи имрӯза дахл дорад. аз оқои Ҷуд Беллингем шурӯъ мекунем. баъди бо маблағҳои бузург ба дастаи бузург мисли Реал Мадрид гузаштан, мухлисон фикр мекарданд ки адаптатсияи Беллингем вақти зиёд мегирад. аммо ӯ аз бозиҳои аввал аз худ дарак доданро шурӯъ кард. Ҷуд Беллингем 5 гол ва 1 асистро дар 4 бозии нахусташ ба қайд гирифту сеюмин бозингаре гашт ки дар бозиҳои нахусташ 4 гол дошта бошад. ба ҷуз ин Беллингем таърихро дар Испания аз нав навишт ва аввалин бозингари англисе гашт ки беҳтарин бозингари моҳ эълон карда бошанд. имрӯз ӯ дар лига топ голзан аст ва бояд фаромӯш накунем ки Беллингем асосан нимҳимоятгар мебошад. нафари дигаре ки дар маркази майдон бозӣ мекунад ин Ҷеймс Медисон мебошад. ӯ тобистон ба дастаи Тоттенхем гузариш намуд, аммо ба назар солҳост ки дастаро хуб медонад. Медисон 1 гол ва 2 ассист дар 3 бозии анҷом додааш ба қайд гирифтааст ва аллакай дар ҳайати Тоттенхем мисли муҳаррики асосӣ бозӣ дорад. ана дар моҳи август Ҷеймс Медисон ҳамчун бозингари беҳтарини Премер-лига эълон шуд. нимҳимоятгарон масъулияти калонтар дар вақти бозиҳо доранд ва дар он рӯйхат Ҷеймс Ворд-Прайсро ҳам шомил бояд кунем. Вестхэм хеле боақлона нисбати хароҷотҳои трансфериаш амал кард. бо 3 миллион арзиш ва таҷрибаи доштааш Ҷеймс ҳоҷати муаррифӣ шуданро надорад. ӯ зуд ба ҳайати Вестхэм мутобиқ шуду мавсимро бо натиҷаҳои баланд шурӯъ кард. бале аз бозии дебютии муқобили Челси 2 ассист, гол муқобили Брайтон, ассист дар бозӣ бо Лутон ва гол муқобили қаҳрамонони Аврупо Манчестер Сити натиҷаи беҳтарин ба ҳисоб меравад. ӯ таланти дигаре ҳам дорад. зарбаҳои оли ҷаноб аз ҷаримагоҳ. ана ҳаминро бо муваффақият трансфер кардан мегӯянд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффисиентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. шояд аксари шумо ин бачаро нашиносед, вале натиҷаҳояш ӯро имрӯз ба ҳамагон ошно сохта истодааст. номаш Сехо Гирасси бозингари Штутгарт. мавсими қаблӣ ҳамчун иҷора бозӣ мекард, вале тобистон Штутгарт ӯро пурра ба ҳайат шомил сохт. ба назар дар Аврупо голзани нав пайдо шуда истодааст. 9 гол дар 5 бозӣ бо дар назардошти хетрик муқобили Майнц дар ҳисоби Сехо ба қайд гирифта шудааст. дар умум дар ҳама бозиҳо голе ба ҳисобаш дораду дар Бундеслига садри ҷадвали бомбардиронро мегирад. баъди сипарӣ шудани ҳамагӣ чанд давр фоизи голзаниҳои ин ҳамлагар 53% аст ва аз рӯи дақиқаҳои бозӣ бошад голҳояш ба ҳар 43 дақиқа рост меояд. аз ин беҳтар дигар чӣ мешавад? агар Сехо дар садри ҷадвали голзанҳо бошад, Хави Симонс дар ҷои аввали ассисткорон ҷой дорад. мавсими қаблӣ барои Хави дар ПСВ бобарор гузашт, вале баъзеҳо кораш омад кард гуфтанду халос. ин хел нашуд. баъди анҷоми қарордод Симонс ба ПСЖ баргашту дарҳол ба Лейпсиг иҷора равон карда шуд. дар бозии аввалаш бо Лейпсиг Баварияро ноком сохта қаҳрамони ҷоми олмон шуданд. дар Бундеслига бошад 3 гол 4 ассист дар 4 бозӣ ба қайд гирифт. дидед, кори Симонс барои як мавсим омад накард. чемпионати олмонро бо беҳтарин бозингари моҳи август ҳамлагари нигериягӣ Виктор Бонифейс тасаввур карда намешавад. дар садри ҷадвал будани Байер Ливеркузен маҳз ба шарофати ӯ мебошад. Бонифейс 4 гол ва 2 ассистро дар 4 бозии аввалаш ба самар расониду Байер бе бохт ҳамоно бозӣ дорад. ҳунари Бонифейс калиди муваффақияти дастааш шуд, монанди Хулиан Алварес дар Сити. ба қаҳрамони ҷаҳон вақти бештари бозӣ дар Сити дода истодаанд, чун Кевин Де Брюйне ҷароҳат дорад. Алварес бошад аз фурсат истифода бурда 2 гол ва 4 ассистро дар бозиҳои ба майдон баромадааш нишон дод. ин хел рафтан гирад ҳатто баъди бозгашти Де Брюйне ба майдон, Алварес ҳатман мавқеи доимӣ дар ҳайат хоҳад гирифт. ҳамлагари дигаре ки дар Премер-лига фаъол аст, ин Тева Уай мебошад. ҳамлагаре ки дар Ноттингем Форест дурахш дорад, мавсими қаблӣ ҷароҳати вазнин бардошта буд. ана имсол бошад 3 гол 2 ассист дар 5 бозӣ ба номаш муҳр зад. бо ин натиҷаҳо Ноттингем нисбати солҳои қаблӣ нафаси озодтар хоҳад кашид. аз натиҷаҳои имсолаи Ферран Торрес ҳам гуфта гузаштан ба маврид мешавад. ҳарчанд ба ӯ дар Барса боварӣ камтар буд, вале Торрес худро нишон дода истодааст. боре ҳам 90 дақиқа дар майдон набуд, вале тавонист ки 3 гол ба самар расонад ки яке аз онҳо аз зарбаи зебои ҷаримавӣ буд. ба назар 3 гол дар 4 бозӣ натиҷаи калон нест, вале он 3 голро Торрес дар 127 дақиқаи бозиаш ба самар расонидааст. Ферран болои худ сахт кор кард ва нишон дод ки боқӣ мондан дар Барса қарори дурусташ дар тобистон буд. Таке Кубо ситораи дигар аз Ла Лига.
Такефусо дар Реал Соседад дигарбора худро кашф кард. 3 гол ва 1 ассист дар 5 бозӣ дар муқоиса ба солҳои қаблӣ хело хуб ба назар мерасад. Дар 4 бозии Реал Соседад Куборо беҳтарин бузингар эълон карданд. Натиҷаҳои нишондодааш дар синни 22 солагӣ дигар ҷое барои тавсиф надорад. Дар ин рӯйхат боз мешуд ки Лаутаро Мартинес, Ламин Ямал, Йонас Бин, Такуми Минамино, Торе Мофи, Педро Нето ҳам ҷой гиранд ва шумо метавонед ки ин рӯйхатро дар комментария идома диҳед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.